бахшида ба 25-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ дар филиали донишгоҳи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии идона ташкил гардид. Дар чорабинӣ намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, шӯъбаи кор бо ҷавонон ва варзиш, шӯъбаи кор бо занон ва оила ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд иштирок намуданд. Фирӯза Нуруллозода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд, пеш аз ҳама иштирокдоронро бо 25-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ аз номи раиси шаҳри Хуҷанд табрик намуд. ҳар яки шумоёнро ман расман аз номи мақомот, хосатан аз номи раиси шаҳри Хуҷанд муҳтарам Фирдавс Шарифзода бо омади ҷашни бузурги миллӣ 25-мин солгарди ваҳдати миллӣ табрику таҳният мегӯям ба якояки шумоён. саломатӣ, бурдборӣ, пешравӣ, комёбиҳои беназири зиндагиро таманно мекунам. дар идома раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Наим Малик Исломӣ низ ба сухан баромада, аз замони ба имзо расидани созишномаи истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ сухан ронда, ҳамзамон аз тинҷуву осоиштагӣ ва сулҳу суботи сартосарӣ дар Тоҷикистон суханронӣ намуд. зикр карда шуд, ки истиқлолияти давлатӣ ва пост нигоҳ доштани ваҳдати миллӣ барои ҳар як фарди ватандӯст нишонаи садоқатмандӣ ба шумор меравад. шуҷоёни ватан ҳаститон, ки имрӯз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳимоя мекунем ва ҳаматарафа як саҳми босазо барои амнияти давлат мегузоред. ва ҳар як ҷавоне, ки имрӯз дар инҷо дар хизмати модар ватан истодааст, ман гумон мекунам, ки ҳар як каси шумоя падару модаратон аз шумо ифтихор мекунад, ки фарзанди шумо имрӯз фарзандашон дар ҳамин гуфтам ин аст, ки марзу буми ҷумҳурии соҳиби истиқлоли худро барои ҳимояи рафта ҳимояи модар ватан рафтааст. ва имрӯз он мактабе, ки шумо дар инҷо дастуру супоришҳои афсарон кади гуфтам роҳбари ҳамин қисми низомӣ кади, шумо ман гумон мекунам, ки дар тӯли хизмататон аз бисёр марҳилаҳои обитобшавӣ ҳамчун ҷавон мегузаред. дар идома ҳамзамон сарбозони филиали донишгоҳи ҳарбии вазорати мудофиаи Тоҷикистон низ ба сухан баромада, аз тинҷуву оромӣ ва сулҳу субот ҳарф заданд. ба гуфтаи сарбозон, бо дарки баланди масъулият дар ҳифзи марзу буми кишвар ва таъмини осоиштагии сокинон кӯшиш ва харҷ дода, кишварро аз ҳамагуна хатарҳо ҳифзу ҳимоят мекунанд. тӯли 1 сол 2 моҳ мешавад, ки дар хизмати ҳарбӣ қарор дорам. аз хизмати худ ягон шикоят надорам, барое ки ин қарзи ҳар як шаҳрвандии мост. ҳама мехоҳам, ки ҳама дигарон ҳамаи ба мисли мо омада хизмати ватанмодарро адо намоянд. дар фарҷоми вохӯрӣ ба ғолибони мусобиқаи шашка ва шоҳмот, ки чанде пеш байни сарбозон баргузор шуда буд, ҷамъбаст карда аз ҷониби меҳмонон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бояд ёдовар шуд, ки бахшида ба 25-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ аз ҷониби мақомотҳои дар боло зикр шуда маводи яквақтини хӯрока ва обҳои ташнашикан ба сарбозону афсарони филиали донишгоҳи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд.